дуруд бинандаи азиз, шаҳрвандии Русия барои муҳоҷирон дигар ҷолиб нест. шаҳрвандони хориҷӣ мисли солҳои пеш барои гирифтани он талош намекунанд. омори мақомоти Русия нишон медиҳад, ки гирифтани шаҳрвандии Русия аз сӯи хориҷиҳо қариб 3.5 баробар кам шудааст. Сабаб чи аст? биёед матраҳ мекунем. Акмал Собиров, муҳоҷири тоҷик дар Москав, ки ному насабаш барои амнияташ иваз шудааст, ҳуҷҷати иқомати доимӣ ё ВНЖ дар Русия гирифт ва нақша дошт барои гирифтани шаҳрвандии ин кишвар ҳуҷҷат супорад, аммо ҳаводиси баъдӣ ӯро водор кард аз ин нияташ даст бикашад. барои пешниҳоди ҳуҷҷатҳо ба мақомоти дахлдори Москав рафтам. як масъули ин ниҳод бо писханд гуфт, ки дар вақти зарурӣ омадӣ зуд шиноснома мегирӣ ва ба ҳимояи ватани нават меравӣ. баъд ин пешниҳод кард, ки бо вазорати мудофиа шартнома бандам, зикр мекунад Акмал. ӯ мегӯяд, ки собиқ афсар аст ва ин маънои онро дорад, ки пас аз гирифтани ин шиносномаи Русия бидуни таъхир ӯро ба хати аввали ҷанг мефиристанд, вале ман намехоҳам ба ҷанг равам. барои ҳамин ҳуҷҷатҳоямро бозпас гирифта аз баҳри шиносномаи Русия гузаштам, мегӯяд Акмал. аз соли 2023 вазорати корҳои дохилии Русия дастрасӣ ба ҷадвали гирандагони шаҳрвандии ин кишварро, ки қаблан давлат ба давлат аз рӯи шаҳрвандии якумашон нашр мекард, маҳдуд кард. аммо расонаҳои Русия бо такя ба вазорати корҳои дохилӣ шумораи умумии онҳоеро, ки шаҳрвандии Русияро пазируфтаанд, нашр мекунад. таҳлил омори 4 соли охир нишон медиҳад, ки пас аз оғози ҷанг дар Украина теъдоди ба қавли шаҳрвандони нав ба таври назаррас коҳиш меёбад. агар соли 2021 наздики 750 000 шаҳрванди хориҷӣ шаҳрвандии Русияро пазируфта бошад, соли 2024 ин адад 3.5 баробар кам, то 209 000 поин омадааст. дар ҳоле ки дар ин муддат Русия барои шаҳрвандони Украина тартиби соддаи гирифтани шиносномаро муқаррар намуда, барои шаҳрвандони дигар кишварҳо низ гирифтани онро осонтар кард. тарс аз ҷанг ягона сабаби дасткашӣ аз шаҳрвандии Русия нест. бархе муҳоҷирон бо далели муносибати дағали мақомоти интизомии рус ва бештар шудани ҳисси миллатгароиву бадбинии сокинони таҳҷоӣ нияти шаҳрвандии Русияро канор гузоштаву ба ватан баргаштанд. чанд сол талош кардам, то шаҳрвандии Русияро дошта бошам ва дар ин кишвар озодона кору зиндагӣ кунам. аммо рафтори мақомоти Русия, махсусан баъди ҳаводиси Крокус, ки бидуни кадом як сабабе зодагони кишварҳои Осиёи марказиро боздошту таҳқир ва аз шаҳрвандӣ маҳрум мекунанд, водор шудам, ки то аз ин фикр гардам, мегӯяд Шерзоди Фарҳод. ба нақли ӯ, як ҳамкорашро барои дар қайди ҳарбӣ нагузоштан ва ҳамкори дигарашро бидуни шарҳ аз шаҳрвандии Русия маҳрум ва ихроҷ кардан. бо кӯчактарин баҳона метавонанд шаҳрвандиятро бекор ва худатро ихроҷ кунанд. ин маънои онро дорад, ки агар шаҳрвандии Русияро ҳам дошта бошӣ, ту барои ин кишвар ҳамеша бегона ҳастӣ. аз ин лиҳоз баргаштам ба ватан, зикр мекунад Шерзод. шӯҳрат Латифӣ, коршиноси масоили муҳоҷират аз Тоҷикистон, хатари ҷалб шудан ба ҷанг дар Украина, таъқибу бархурди хашини мақомоти рус ва қонунҳои душворкунандаи пазируфтани шаҳрвандиро аз омилҳои асосии коҳиши хоҳишмандони гирифтани шаҳрвандии Русия медонад. омили дигари таъсиррасон ин афзоиши ҳолатҳои радди пешниҳоди шаҳрвандӣ ба зодагони кишварҳои Осиёи марказӣ аст, мегӯяд ӯ. аммо ӯ таъкид мекунад, ки ҳарчанд мақомоти Русия ва Тоҷикистон омори дақиқ пешниҳод намекунанд, теъдоди хоҳишмандони гирифтани шаҳрвандии Русия дар миёни шаҳрвандони Тоҷикистон ҳамоно зиёд аст. сабаби таваҷҷӯҳи зиёди шаҳрвандони Тоҷикистон ба шаҳрвандии Русия ба кори нисбатан муносиб дар ин кишвар рабт дорад, зикр мекунад Латифӣ. тибқи омур, то соли 2022 беш аз 830 000 шаҳрванди Тоҷикистон шиносномаи русӣ гирифта миёни кишварҳои Осиёи марказӣ пештозанд ва 45% шаҳрвандони нави Русияро аз минтақа ташкил медиҳанд. мувофиқи омури вазорати корҳои дохилии Русия, соли 2022 беш аз 173 000 шаҳрванди Тоҷикистон табааи Русияам шуданд. ин рақам аз шумори умумии шаҳрвандони нави ин кишвар дар соли 2024 ҳамагӣ 36 000 камтар аст. ин гувоҳи он аст, ки дигар доштани шаҳрвандии Русия муд нест. аммо ман барои шумо саломатӣ ва комёбиро орзу дорам. худро эҳтиёт кунед.